салому алейкум дӯстони азиз, созен нағзаин саломатиҳо хубай нигоҳ кунед. Бовар кунед ҳозир ҷангай барои анамин намуд паплинои 5D мана сангчадор и қолабша бо ёфтумтона беҳад хушруван диден чӣ фасончаян вайш як либосаш 90 сомона и қолабаш сангаш дига хеле камтаракай як либосаш 90 сомон. Айди либос боло доставка мешавад духтаро марҳамат ина гилора бинен. Расчётатона бигирен як бора чанд та гил интихоб кунен духтаро ки кадомаш ки ҳаст ҳамура ба доставкатон кунанд барои бовар кунен ҳозир сезонай айс навор мекунам пага мебиёян барои шумо доставка кардан намеёбан угла. Ина нигоҳ кунен охо чӣ фасона кане ва ира бинен аҷоибот хушрӯ дер намонед ҳамин дар рава как навора ки диден рақамашон ҳаст дар рава как заказ кунен ки тамом мешава тез тамом мешава бовар кунен духтаро ҳозир ҳамин тоб дарафтагиян 5D ҳар як гул буд духтаро тамом шуд ина бо бори нав қабул кардиян инами гулои ай нигоҳ кунен ва гулмайдошам қабул кардагиян нишон метамтона мана иша ишта хушрува иша ишта хушру 90 сомон як либосаш марамат айди либос боло доставка мешава аз ҳисобе ки қолаби дига хелай машмода сатсмашам навор гирифтагим и қолабаш сангша камтарак задагиян ки бо бисёриҳо санги кам мехоҳанд ку марҳамат ина беҳтарин варианто беҳад хушрӯ духтаро мана марамат успед кунен дер накарда дарава как доставка кунен мана заказ кунен доставкатон мекунанд айди либос болоя доставка ҳамроҳи дугонаотон маслиҳат кунен мисол ду кас гирен агар ки духтаракои хушрӯ я либос гирифтанӣ бошад я либосаш 100 сомоная я либосаш 100 сомона 100 сомонда доставкатон мекунанд я либоса лекин агар 90 сомӣ хариданӣ бошед де либос заказ кунед 90 сомонӣ меафтатона мана беҳад хушрӯча инаи гилча майдошам омадай гилои майда мегуфтанд мана марҳамат 3D гили майдаям омадагияй ини гилам ҳастай хулас аз инаминҷа сар карда ҳамаш гилои 3D гилои фасон паплинакшон пилагияя моллоимаки хушрӯ ина иша ишта фасон ягон гилша бинани қа хушрӯ духтаро марҳамат ина гили 3D касе 3D пристабуд ина коричнев як фасон сангчадор 90 сомон як либосаш агар де либос боло гирифтен я либос гирифтен 100 сомона я либосаш ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран ана гилам гили хушрӯва ина духтаракода вариантои фасонҳо баҳорона рӯтона мекшоя и ира бинен охи чихе фасонанд мана иша ишта фасон ина ичам нишонте ина гилам гили хушрӯвай ранги хушрӯвай мақсад мана аҷоибая и рангаш бо меги зинда духтарои гилора бинен охи чихе фасон буромадиян ина ҳамаи ҳамино аҷоибот ҳамаи ҳаминон новинкоҳо ина паплинакаш мулоимакай духтарако бовар мекунен беҳад мулоими хушрӯвай ҳами баданда форамай хулас интихоб кунед ана гилам гили ваяй 3D мана 3D-ои фасон марҳамат интихоб кунед